20 апрел тарабхонаи Таҷмахал Diamond Hall. мо ваколатдор ҳастем ки айнан ба анаҳамин макони меҳру муҳаббат азизон, наздикон ва пайвандони ду авлодҳои барӯманди диёрамонро сидқи дилонаву самимона хайрамақдам гӯем. меҳмонони олиқадр, ҳозирини арҷуманд, хонумон ва ҷанобон, ҳар кадоми шуморо ба ин базми ошиқона, ба ин базми висоли ду дилдодаҳо ва ба ин базми хотирмону афсонавӣ анаҳамин ҷавонони саодатманд ҳар кадоми шуморо хайрамақдам мегӯем. хурсанд, хушҳол, хушнуд ва фараҳманд ҳастем ки ҳар кадоми шумо ба ҳайси меҳмони олиқадру воломақом ба ин маҳфили бахту саодат ширкат доред. пас қудуматонро, мақдаматонро такрор ба такрор хайрамақдам мегӯем. мо хурсанд ҳастем ки дар ин шоми мунаввару муборак ин қадар симоҳои ба дил наздик, ин қадар симоҳои нуронӣ ва ин қадар инсонҳои дар ҳаёту зиндагӣ ба диламон наздикро дида истодем. мо аминем, диламон пур аст, хотирамон ҷамъ аст ки ин шом бо ҳузур ва иштироки ҳар кадоми шумони азиз давоми 3 соат ба дараҷаи максималӣ хурсандиву хушҳоливу хушнудӣ мекунем, чунки мо ҳар кадоми шуморо айнан бо анаҳамин мақсад даъват ва таклиф намудем. пас меҳмонони олиқадру воломақоми мо, дар оғоз ман эҳтиромона ва самимона хоҳиш мекардам ки ба ифтихори худатон агар бемалол бошад як қарсаки баланд занед дӯстон, баландтар.